Мегӯем ба шумо, бинандаҳои азизи шабакаи Сафина, ин барномаи навбатии Хони Тоҷикистон аст ва имрӯз мо қарор дорем дар хонаи апаи Зайнура ва барои мо яке аз хӯрокҳои бисёр болаззат омода хоҳанд кард. Беҳтараш худаш мегӯяд. Бори дигар салом алайкум. Салом, дуруд ба бинандагони телевизиони Сафина. Саломат бошад. Хуб, имрӯз кадом хӯрокро омода мекунед, апаи Зайнура? Имрӯз ман пешкаши бинандагони телевизиони Сафина яке аз хӯрокҳои миллӣ, ки байни ҳамаи халқи Тоҷикистон ин хеле машҳур аст, ширбиринҷро омода месозам. Хеле олӣ. Ва бинандаҳои азиз, ман фикр мекунам, ки хуб, барои ширбиринҷ бешубҳа маҳсулоти зиёд лозим нест ва ҳамчунин ширбиринҷ дар ҳама ҷо ширбиринҷ аст, яъне дигаргуна карда намешавад. Ҳамин тавр аст? Масалан, оши палавро метавонанд баъзеҳо дар дигар ҷоҳо дигаргуна кунанд, баъзе маҳсулотҳо илова кунанд ё қурутоб ё дигар хӯрокҳоро, вале ширбиринҷ маҳсулоти асосияш чи аст? Ширбиринҷ. Ва масалан, баъзеҳо мувофиқи табу завқи худашон шакар илова мекунанд, хоб, камакак намак ва тамом. Бисёр хӯроки сабук, бисёр хӯроки болаззат ва фикр мекунам, ки аслан ин хӯроки наҳорӣ аст. Ҳамин тавр аст? Бисёртар ин хӯрокро субҳона тайёр мекунанд. Бештар ино дар тӯю маъракаҳо ҳамчун сафедӣ гуфта ба сари хони дастурхони меҳмон медароранд. Як рамзан, як рамзи хеле хуб низ дорад. Бале, тоҷикона дорад, гӯем ҳам хато намекунем. Барои ҳамин ман ин хӯрокро интихоб намудам ва ҳоло пешкаши бинандагони. Хеле хуб, хеле хуб. Бинандаои азиз, хуб, ҳадаф аз интихоби омода намудани ширбиринҷ аз ҷониби апаи Зайнура он нест, ки хӯрок бисёр осон аст ё маҳсулоти кам меравад. Не, дӯстон, бисёр маҳсулоти кам меравад, вале як чизро фаромӯш накунед, ки омода кардани ширбиринҷ камакак мушкилӣ дорад. Агар каме анамон нафари пазанда ба салангорӣ роҳ диҳад, бешубҳа ё хуб мечаспад, ё худ агар биринҷаш зиёд бошад, чӣ гуна хубтар намеояд. Ҳамин тавр аст? Ва аз ҳамин лиҳоз, хоб, маҳсулот кам аст, вале бисёр бояд ки нозук аст, шахс бояд эҳтиёткор бошад, вобастагӣ дорад, хулоси гап, аз анамун хоб нафаре, ки омода мекунад ҳамин ширбиринҷро. Вақти зиёд намегирем, дӯстони азиз, ва баъд аз чанд лаҳза бармегардем ва апаи Зайнура имрӯз барои мо омода мекунанд ширбиринҷ ва моро ҳамроҳ бошед. Хуб, апаи Зайнура, як чизро мехоҳам аз шумо фаҳмам, ки масалан мо мебинем, ки имрӯз хеле хуб аст, ки хуб ҷавонони мо ёд мегиранд аз хуб урфу одат, фарҳанг, анъана, хуб хӯрокҳои дигар кишвару миллатҳо, вале пеш аз ҳама, ба фикри ман, бояд ки хӯрокҳои миллии худро омода карда тавонанд, аз уҳдаи пухтани хӯрокҳо, на танҳо хӯрокҳо, балки анамун шустушу кардан, пухтан, духтан, анамин чизҳое, ки ба миллати мо тааллуқ дорад, хоси мо аст, ёд гиранд. Шумо чӣ фикр доред атрофи ҳамин масъала? Гуфтаҳои шумо хеле розӣ ҳастам. Вақте ки духтарон ба воя мерасанд, пеш аз ҳама бояд модарон ба онҳо ана тайёр кардани хӯрокҳо, тозагии гирду атрофи хона ва омода намудани ҳар гуна хӯрокҳои миллӣ, пеш аз ҳама хӯрокҳо, пухтани нон дар тандурҳо ва барои ҳамин омода намудани хӯрокҳоро ёд гиранд ва баъд ба хонаи шавҳар рафта, аз ба ин ҳунаре, ки дар хонаи модар ёд гирифтам, ба хонадони худ пешкаш намоянд ва аз ин чиз баҳра баранд дар зиндагӣ ва ҳеҷ вақт хор нашаванд ва зиндагии худашонро. Ҳастанд ҳунарҳое, ки метавонанд ҳамин хӯрокҳои миллии моро тайёр намуда пешкаши ҳамон талабгорони ҳамин чӣ гардонанд, мисол хурутоб, шакароб. Ҳастанд хонаводае ҳаст, ки ҳамин чиз танури дедонӣ надоранд, аз онҳо тайёр карда пешкаши онҳо гардонанд, музди ҳаққи кори худашонро гирифта зиндагии худашонро идома диҳанд. Барои ҳамин аз ҳама духтарон пеш аз ҳама хоҳиш менамоям, ки ҳамин чизҳоро бисёртар аз модару бибиҳои худ омӯзанд ва пешкаши омӯзанд тайёр карданашро. Он қадар кори қинӣ надорад. Ҳар як кор ҳамин қадар қиниш, ки дар назди оташ истода кор карданам, ин як ҳунари бонуи тоҷик аст. Яъне тоқатфарсо будани ҷавони тоҷик, бонуи тоҷикро нишон дод. Хеле хуб, хеле хуб. Ман фикр мекунам, бинандаои азиз, бори дигар мегӯям, ки ҳадаф аз ташкили ин барнома тариқи шабакаи Сафина пеш аз ҳама эҳё намудан ва пеш аз ҳама анамин аз байн нарафтани хӯрокҳои миллӣ аст, хӯрокҳои миллӣ аст. Ва чуне ки дар ин ҷо апаи бисёр меҳрубон Зайнура бону гуфтанд, зеро бояд ки омӯзанд, аз худ кунанд ва дар натиҷаи ҳамин аз худ кардан, дар натиҷаи нафарони таҷрибадор ба ҷавонон омӯхтан, ҳамин санъати миллии мо, хӯрокҳои миллии мо, анъанаҳои мардумии миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз байн намеравад. Ва аз ҳамин лиҳоз гуфтем ки хуб омӯзед шумо бинандаои азиз ва имрӯз гарчанде ки аксарият донанд ки чӣ гуна омода мекунанд ширбиринҷро, вале имрӯз боз барои он нафароне ки ман боварӣ комил дорам ки баъзеятон надидаед омода карданро ё худ боре ҳам кӯшиш накардаед, барои шумо як имконият хеле хуб аст. Омода мекунанд ширбиринҷ ва чуне ки гуфтем ки дар болои миз ягон коре нест ки он хӯрокҳое нест ки масалан пиёз майда кунанд, гӯшт майда кунанд ё ягон чизи дигар. Фақат акнун қисмати дуюми барномаи мо дар назди дег сурат мегирад. Он нафароне ки тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, бори дигар мегӯям ки шумо барномаи Хони Тоҷикистонро тариқи шабакаи Сафина аз хонаи апаи Зайнура тамошо доред. Баъд аз чанд лаҳза бармегардем. Баландтар ки шуд, мо дар он дег ширро мерезем. Баъд аз он ширро дар дег рехтан, мо баъди қариб пухта расидани шир биринҷро ба он ҳамроҳ мекунем. Биринҷро хушрӯ тоза карда, бо об шуста, баъд онро ба дег мерезем. Барои бинандагон хотиррасон менамоем ки хуб сараввал шуда апаи Зайнура вориди дег карданд чиро? Ширро, баъдан баъдан намак тайёр шавад, баъд намакро табдили бисёр шахсон ҳастанд ки ширин мехӯранд, ширбиринҷро бисёраш пур ҳаст ки бешакар мехӯранд. Тахминан масалан дар дег агар омода кунем ширбиринҷро чанд дақиқа? 30 дақиқа вақтро мегирад. 30 дақиқа вақтро мегирад. Инҳо омӯзгори синфҳои ибтидоӣ дар муассисаи рақами 10 ноҳияи Рӯдакӣ кор мекунанд. Ҳам донишини таълимӣ дар синфҳои ибтидоӣ мебошанд. Тӯли 25 сол аст ки дар ин муассиса кор ва фаъолият дорад. Хуб мегуфтед чӣ гуна аст айни ҳол таълиму тарбия, умуман тарбияи насли наврас чӣ гуна аст? Бевосита чун шумо бо насли наврас умуман чӣ ки ҷаноби олии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шоҳид гаштем ки ба ҳамаи муассисаҳо назари худро бештар карда истоданд. Таълим хуб аст, хонандагон қариб 100% ба муассисаҳои таълимӣ ва китобҳои дарсӣ таъминанд. Аз ҳамин сабаб таълим дар муассиса хеле нағз, олӣ, хусусан дар синфҳои ибтидоӣ падару модар бештар ба хонандагон аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. Маҳаллаи мо бисёртар шакароб, хурутоб, оши бурида, оши палав ки ин чи ҳамаи тоҷикҳо инро дӯст медоранд, хӯроки беҳтарин аст. Оши палов, баъд боз мекунанд давда, Омочи ба шир мегӯем, хӯрокҳоро тайёр мекунанд, ки кардани онҳо на он қадар вақти зиёдро ҳам мегирад, на он маҳсулоти бисёрам дар кор аст. Фақат барои он меҳнат кард дар оташи дедони алов хеле бомазза мешаванд хӯрокҳо. Мисол, омочи ба ширро гирем, ҳозир мо ширбиринҷ кардем, аям хӯроки хеле бомазза аст. Апаи Зайнура, мегуфтед, ки тақрибан чанд дақиқа дигар мондааст то омода шудан? 10 дақиқа дигар. 10 дақиқа дигар, а? 10 дақиқа дигар хӯроки мо омода мешавад. Чуне ки қайд кардам, бисёр маҳаллаҳо ин хӯрокро дар тӯи маъракаҳо ҳамчун сафедии рӯи дастархон пешкаши меҳмонон мегардонад. Хусусан вақти тӯи арӯсӣ пеши худоҳо ҳамин якум ҳамин хӯрокро мегароранд, ки яъне бахташон сафед шавад, зиндагиашон хуб шавад. Яъне маҳз ан ҳамин чиз аллакай гувоҳӣ медиҳад, ки бисёр хӯроки қадима аст, хӯроки чандинсолаи миллати тоҷик аст, чандин асра низ гӯем хато намекунем. Ва ман фикр мекунам, ки аз чанд ҷиҳат бисёр хуб аст хӯрокҳои миллӣ. Ба кадом хотир? Ба он хотир, ки аввалаш камхарҷ ҳастанд, дуюмаш, ки болаззат ҳастанд, сеюмаш, ки фоидаовар ҳастанд. Бале. Акнун вақти он расидааст, ки мо ба хӯрокамон намак ҳамроҳ кунем. Хоб. Мо аввал як қошуқ намак мерезем, онро мекобем, табашро мебинем, ҳамин хӯрокро дар кам бошад, баъд ками кади дигар ҳамроҳ мекунем. Баъди андохтани намак хӯроки мо қариб ки тайёр шуд. Чуноне ки қайд кардам, бояд шакар ҳамроҳ кунем. Мувофиқи таби ҳар як шахс ба ин хӯрок шакар омехта карда мешавад. Дег омехта мекунед? Акнун, бинандаҳои азиз, омода шуд ширбиринҷ ва фурсати он расидааст, ки хуб бағалӣ мегирем ва мечашем. Марҳамат, ман ба шумо кӯмак мекунам. Ва чуноне ки як чанд лаҳза пеш апаи Зайнура гуфтанд, ки хуб вақте ки қариб омода мешавад ширбиринҷ, як хуб бӯи бисёр ҳам лазизе ба машом мерасад. Воқеан ҳам бисёр як бӯи лазиз, як бӯи зебоӣ, як бӯи хуб болаззатӣ фаро гирифтааст инҷоро. Ва мо мечашем баъд аз чанд лаҳза ва мегӯем, ки чӣ гуна мазза дорад, чӣ гуна лаззат дорад ширбиринҷе, ки имрӯз омода карданд апаи хоб Зайнура. Хеле олӣ. Ва хоб боз ороиш медиҳем дар инҷо. Бо чӣ ороиш медиҳем? Аллакай гуфта будем, ки бо хоб ороиш мерезанд равғани зағир. Акнун, бинандаои азиз, омода шуд ширбиринҷе, ки имрӯз омода кардан апаи Зайнура. Баъд аз чанд лаҳза дар сари дастурхон мечашем ин хӯроки бисёр болаззати тоҷикиро. Моро ҳамроҳ бошед, баъд аз чанд лаҳза бармегардем. Ин барномаи Хони Тоҷикистон аст. Бинандаои азиз, мечашем бо ҳамроҳии апаи Зайнура ширбиринҷа ки омода кардан. Марҳамат. Бисёр болаззат, бисёр таъби дил ва бо равғани зағир. Ман фикр мекунам ки албатта ман истеъмол карда будам бо хуб равғани зард, вале бо равғани зағир бисёр олӣ. Ва ман аз шумо изҳори сипос мекунам, бинандаои азиз, аз шумо изҳори сипос мекунам, аз шумо изҳори сипос. Як ҷаҳон ташаккур барои омода кардан бисёр як хӯроки болаззат, бисёр як хӯроки хушхӯр ва аз ҷиҳати дигар бисёр сабук аст. Ва бинандаои азиз, ман бовари комил дорам шумо низ дар хонаатон омода кардед борҳо ва боз омода мекунед бо истифода аз равғани зағир ва бисёр болаззат аст, лаззат хеле олӣ дорад. Ва чуне ки имрӯз як саҳми кӯчаки худро гузоштанд апаи Зайнура дар рушди ҳунарҳои мардумӣ, хосатан хӯрокҳои миллӣ, боз ман фикр мекунам ҳар яки шумо мегузоред саҳми худро. Инҷо бошад барномаи навбатии Хони Тоҷикистон ба охир мерасад. Бори дигар изҳори сипос ба шумо, муаллимаи азиз. Мо меҳмон будем дар хони апаи Зайнура. Инҷо бошад барномаи навбатии Хони Тоҷикистон ба охир расид. То дидори навбатӣ сарбаланд бошед, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Хайр дӯстон.